ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳо, заминҳо, мошинҳо, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, марҳамат сурат ва маълумотша дар ватсап имои мо рекунен. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Душанбе, аз территорияи шаҳри Бохтар, Ҳисор, Ваҳдат ва Хуҷандам ҳастанд. ва хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз территорияи шаҳри Бохтар, хоб Душанбе, Рӯдакӣ ва дигар тарафам ҳастанд. ва яктага хона ҳастанд ки қатъиш мошини падарка дорад ки боз гов молшам қатъи ҳамун хона обшим ҳамаш падарка якҷоя фурӯхта мешавад бо нархи арзон. дӯстони азиз, агар шумо ҳамчунин хонаҳо бошад дар мо рӯи кунед фурӯш дар мегузорем ва курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 167-50 дирҳам. мо навора сар мекунем, марҳамат, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рашт дар ҷамоати Аскалон гуфтага аст соҳибшон. ҳамагӣ 30 сотиқ замин маҳсул дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки 2 та долон, ҳоҷатхона, ошхона, баня, оғул ва гирдихона маҳкам, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. боз мегӯяд 2000 дона алаф мегӯяд дорад, 2000 дарза алаф ва 2 та гов мегӯяд ва 15 та мегӯяд молои майда мегӯяд дорад. дӯстони азиз ки хобо дарахтони мевадиҳандаи себ аста ки дар як ҳосил мегӯяд яксола ҳосилаш, яъне 2 тон ё ки 3 тон мегӯяд себ дорад. хоб баъд яктага мошини нива аста ки инашам қатъиш падарка аста. хоб 2 та гов, 15 дона гови, яъне ки молои майда, 2000 донаи дига, яъне 2000 дона алафи майда барои гов мол. обши ҳама имчо якҷоя шуда ҳами қатъи ҳами нархи хонаи ҳозира меиста. дастрошта мегӯяд мефурӯшем бо нархи 160 000 сомонӣ. кадоме ки ҳами хонара мегирам мошини қатъиш падарка, гов, мол, алаф ҳамаш қатъиш ҳисоб мехӯрад. хоб дӯстони азиз, назди мисол хонада хеле чизои лозимӣ ҳаст, ҷои истода барои зиндагӣ мегӯяд, просто ино оилави дигар ҷо мекушанд, ба ҳамин хотир арзон фурӯхтаесанд. якум рақамошон аст TCL кор мекунад ва дуюм рақамошон рақамҳои расмӣ аст ки инашам кор мекунад ва ин рақамода ватсап ҳамачи пайваст доранд. кадометон мехаред гов, молу, мисол мошин ҳамаш, алаф ҳамаш бо дарахтони мевадиҳанда, боғ, себ ҳамаш падарка ҳастанд, марҳамат, бо нархи арзон метавонед занг занед. дуюм замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дар деҳаи Хилолӣ гуфтага аст соҳибшон. боз такрор мекунем, ноҳияи Хуросон, деҳаи Хилолӣ. ҳамагӣ 12 сотиқ замин аст ки замини обия ва замини ҳамвора. хоҳени хона мекунед, хоҳед мисол ягон чӣ мекорен ша. хоб гирди ванашда одамо зиндагӣ дорад, пеши замин кати об мегзарад ва дастрошна мегӯяд пул дар курай мефурӯшад, мегӯяд бо нархи 45 000 сомонӣ. нархи ҳамин замин дӯстон азиз, яъне ки бениҳоят арзон аст ки барои мисол ягон чӣ кордан ё ки хона кардан ҷои мувофиқ аст. хоб якум рақамошон аст Билайн кор мекунад ва дуюм рақамошон рақамҳои расмӣ аст ки инашам кор мекунад ва дар ин рақамошонам ватсап пайваст доранд. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Хилолӣ, ҳамагӣ 12 сотиқ замини мисол барои хона кардан. нархшам арзон аст ва дигар маълумоти пурраша аз рақамошон гирем, боз арзона мешавад. дӯстони азиз, шумо агар чунин заминҳои фурӯшӣ, хонаҳо, квартираҳо, мошинҳо, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, марҳамат, сурат маълумотша дар ватсап имои мо рекунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотонро гузорем фаромӯш накунед ва силкаи навора падилсаш кунед. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, дар кӯчаи Баҳор гуфтага аст, назди яъне кургавои Шаҳло. ҳамин хел маълумото наистиянд. ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст ки 5 дар хона кардагӣ тайёр, як калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад, гирди хона маҳкам, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, обсвет дар дурунаш ҳастанд. як та кухни, як та ҳаммом, як та ҳоҷатхона, як та аловхона, яъне ҷои нонпазиам дорад ва як та дига мегӯяд падвали калон барои ҷои ягон банка панка мондан, ҷои саркин ҳастанд. рӯи ҳавли бетон, беруношам дарун, берун ҳамаш обшим ремонт кардагӣ аст, лаби рух дай. дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи
10000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. дар дуруни хона обши мебел кансани ҳамаша не ки нагуфтан ки иноша қатиш метия наметан ягон чи нагуфта обши дар дуруни хона ҳама чи ҳастай. боз такрор мекунем нархи хона 310000 сомонӣ боз одамони харидода арзон мешавад. рақамошро мегафон маромад занг занем. дӯстони азиз ба шумо кадом намуде ки хонаҳое ки лозим аст дар комментар нависед мо ҷудо карда дар видеои оянда пешкаштон мекунем. фарқ надорад заминаи квартираи хонаи дар комментар пурра карда нависед мо аз одамони фурӯшандаҳо дар видеои оянда ҷудо карда бари шумо пешкаш мекунем. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони сино гуфтага аст соҳибшон. якхонага квартира аст ки дар чорум ошёна қарор дорад 46 квадрати метр. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термиз яъне панели дом дар чорум ошӯна ремонтош хуб аст барои ҳамин зиндагӣ 100% мешавад. якхонага квартира не ки бо калидораш ҳоҷатхона ошхона банямаш отдельно метавонед ки духонагам кунед. хай бо бештар маълумотша мегирем. обши дом худаш чор ошӯна дом аст якхонага дар чорум ошӯна 46 квадрати метр. дар он квартира обши хела кушода. хоб дастфирошно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 375000 сомонӣ боз арзона мешавад. дар наздикиш мегад институт мактаб обши мисол ҳамаи намуд сан маршрут дорад. агар ягон маълумотҳо иловагӣ хоҳед фаҳмидан мисол рақамошон аст билайн кор мекунад дигар маълумотша мегирем. хоб 375 та бо арзонтар мекунем мегам маромад дӯстон азиз хас бо такрор кардем узри зиёд барое ки шумо фаҳмед ин рақамошон аст ба кадомтон маъқул аст занг зада бо як бурга пурсед. панҷум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар кӯчаи не ҳубайдиллоҳ гуфтага аст хиёбони исмоилӣ сомонӣ. боз такрор мекунем ки шаҳри кӯлоб кӯчаи не ҳубайдиллоҳ гуфтага аст ва хиёбони исмоилӣ сомонӣ. ҳамагии 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр як калидор ҳоҷатхона ошхона баня гирдаш маҳкам хобхона ремонт кардагӣ аст ва дарахтони мевадиҳанда обши дорад. хай дурунои хона ремонт кардагӣ берунша ҳамаш бо проектҳои нав катид ҳамагӣ бо нархи 350000 сомонӣ фурӯхта мешавад. одамоне ки наличка сумкати мегиранд мегӯяд соҳибшон арзонтар карда метавонем срочно сум дар кора. кадоме ки наличи сумкати мегирад конкретна арзон ва муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз чӣ маълумоте ки буд пешкаштон кардем агар ки ба кадоми шумо ҳамин хона ки лозим бошад бо занг зада бештар маълумотша гирен. боз такрор мекунем барои рекламаҳои мо агар ки шумо дар охир рекламаҳо бошад хона замин мошин техника квартира фарқ надорад. дар ватсап имо рӯ мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. аз шумо хоҳиш лайкотона фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсап имо чиз дорен силкаша подлисаш кунед. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст аз территорияи шаҳри бухтор аст ки дар пушти зубной гуфтага аст соҳибшон назди донишгоҳи давлатӣ ба номи носири хусрав. обшин шаҳри бухтар пушти зубной гуфтага аст дӯстони азиз хай бештар маълумотша мегирем. нархи бениҳоят арзон карда аст ки якхонага квартира дар дуюм ошӯна қарор дорад 20 квадрати метр. хоб ҳоҷатхона мегӯяд мисол дорад хоб доми ғишти пухта катия мегӯяд соҳибшон ванна ҳоҷатхона алоҳида. дӯстони азиз ҳоҷатхона ванна ошхона алоҳида мегӯяд соҳибшон пушти зубной дастфирошона фурӯхта мешавад бо нархи 130000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. доми кирпичида мегӯяд соҳибшон. хай ремонти хона на безебай на зура яъне ки средни ремонта барои зиндагитон 100% мешавад. галавни нархи квартира бениҳоят арзон 130000 сомонӣ аст бо одамоне ки конкретна мехарад арзонтара мешавад. хоб бо хай занг зада рақамошон мегафон аст бештар маълумота аз суҳбатшон гирем. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар территорияи шаҳри хурҷанди бостонӣ дар райони пахтакор гуфтага аст спутник. ҳамин хел маълумотоша наистиям. духонага квартира аст ки дар чорум ошӯна қарор дорад 37 квадрати метр. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня дорад ремонтҳои хуб аст ва дар дуруни хона мегӯяд холодильник хоб кухни гарнитур люстра ҳамин чизош мегӯяд места қатиш метиҳам.
хона мегӯяд без пасренӣ, яъне ки прамои соҳиби худашон карди шумо гап мезанед. то қассум дар кӯра мегӯяд срочно кадоме ки мехарад арзонтар метиҳанд. Холодильник, кухонни гарнитур, люстра бо баъзе чиёш, яъне ҳамчора метиҳанд. Дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 199 000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. хоб рақамошон аз сайти TCL кор мекунад. Марҳамат, дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гиред. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар пушти бозорчаи Гулистон гуфтага аст, кӯчаи Хуросона мехоҳед наистиянд. Якхонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад, 45 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, калидор ва бо бисёр чизе чораш мегӯяд. аз ҷиҳат аст кухни гарнитур, пардаҳои замонавӣ, люстра, термис, мотор аст мега соҳибшон ва бочкаи 500 литра кондисионер ҳастай. главни обсвет мега 24 соат астай. хоб мотор барои бочка мудага аст, мисол термис да прамой кардага астанд ки кондисионер, люстраҳо ва кухни гарнитуршам қатиш метиҳанд. хоб дастрошта мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 215 000 сомонӣ. бокс кадоме ки харидоре ки наличия арзонтар мешавад. дӯстони азиз, хона мегӯяд назди хона мегӯяд канала мегӯяд соҳибшон. хайбо бештар маълумот шава мегирад. ин рақамош аст мегафон 215 000 сомонӣ боз арзона мешавад. як бор боз занг зада қатъи соҳибшон суҳбат карда бо бисёр бештар маълумот шава гиред, фақат барои одамони харидор. агар шумо дар чунин квартираи фурӯшӣ, мошин, хона ягон чиз барои фурӯхтан бошад, фарқ надорад чизе ки маҳсулоте ки барои реклама, марҳамат сурат маълумот шава дар WhatsApp имо мо рекунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. хоб дар имзо навод буд ҳамин хонаҳои фурӯшӣ пешкаштон кардем. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.